агар саршумори чорво зиёд бошаду сифат надошта бошад, он гоҳ хароҷот зиёду даромад кам мешавад. Зотпарварӣ ва таваҷҷӯҳ ба парвариши чорвои зотӣ то рафт бештар мегардад. Ин имкон медиҳад, ки дар баробари беҳтар шудани таъминоти бозори истеъмолӣ бо гӯшту шир ҳамзамон даромади хоҷагиҳои чорвопарвар зиёд шавад. бо зиёд кардани саршумор маҳсулот ки хуб ба даст наояд, ҳар як хоҷагидор ба ҷои яъне ки фоида овардан ба хоҷагии худ зарар мебиёрад. Бинобар ин дар навбати аввал имрӯз ҳамаи хоҷагидорро такя ба он мекунанд, ки ба сифати зоти чорво бояд ки аҳамият диҳанд. Ба зотнокии ҳар як чорвое ки дар ҷумҳурӣ парвариш карда мешавад, новобаста ба он ки гӯсфанд аст ё чорвои шохдори калон аст, ё парранда аст, ё моҳӣ аст, ё занбури асал аст, бояд ки зотнокии он байнобар гирифта шавад. Сифати зоти ҳар як чорво бояд ки беҳтар карда шавад. маҳсулнокии он бояд баланд гардонда шавад, ки яъне ки бо хароҷоти кам самаранокии зиёд ба даст оварда шавад. тавре таҷриба нишон медиҳад, самараи бештарро на саршумор, балки чорвои хушзод медиҳад. ҳар нафаре ки мехоҳад чорвои сермаҳсул дошта бошаду аз он манфиати иқтисодӣ гирад, бояд нигоҳубини дурусти онро таъмин намояд. аллакай мардум моҳияти парвариши чорвои зотиро дарк карданд. он чорвои каммаҳсуле ки доштанд, маҳсулоти кам мегирифтанд ва онҳо ҳатто зараровар буд, аз онҳо даст кашиданд. онҳо аллакай ба ҷои 10-15 сар чорвои маҳаллӣ 2-3 сар чорвои зотӣ парвариш мекунанд ва онҳоро бо хӯроки лозима таъмин мекунанд. аз онҳо даромади зиёдтар мегиранд ва арзиши аслие ки маҳсулоте ки аз чорвои зотӣ мегиранд, ин хеле арзон аст ва онҳо даромади иқтисодии хуб аз парвариши чорвои зотӣ мебинанд. барои ҳамин мардумам ҳама он хароҷоте мекунад, ӯро ҳисоб мекунад. тибқи маълумоти омори айни ҳол, зиёда аз 92% саршумори чорвои калон ва 82% чорвои майда ба бахши аҳолӣ рост меояд, ки ба таҳлили коршиносон аз рӯи вазни зинда ва маҳсулнокӣ ба талаботи стандартии зот чандон ҷавобгӯ нест. зоти чорвои алои тоҷикӣ ки ин беҳтарин зот имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон шуморида мешавад ва асосан дар истеҳсолот имрӯз ин зот яъне ки ба таври васеъ истифода бурда мешавад. хусусан зоти алои чорвои шири тоҷикӣ дар хоҷагиҳои Латиф Муродов, дар хоҷагиҳои Раупов, инчунин дар хоҷагиҳои Навгиле вилояти Суғд, дар хоҷагиҳои шаҳри Ваҳдат, хоҷагии Меҳнат Роҳат, дар хоҷагии дигар хоҷагиҳои гирди атрофи ноҳияҳои тобеи ҷумҳурии Тоҷикистон пурра истифода бурда мешавад. агар яке аз роҳҳои афзон намудани маҳсулнокии чорво ва бештар ба даст овардани насли солим, пешгирии бемориҳои сироятӣ ва саривақт анҷом додани эмгузаронӣ бошад, роҳи дигар хушзод кардани чорво дониста мешавад. зеро таҳлили коршиносон нишон медиҳад, ки гусолаҳои аз истифодаи чорвои зотӣ гирифташуда аз ҷиҳати вазн ва солимӣ нисбат ба гусолаҳои маҳаллӣ афзалият доранд. чорвои зотӣ, чорвои хушзодшуда имконият метиҳад, ки оянда мо маҳсулнокии чорвои зиёд кунем. дар деҳоте ки 10-12 гов дорад, бинед 10-12 гова ташвишшам бисёр, ва хӯронданашам, ва нигоҳубинишам, ва хароҷот, ва бениҳоят хароҷоти калон дорад, заҳматашам бисёр. барои агар 10 гове ки 2 литри шир метиҳад, 20 литр шир метиҳад.
масалан дар вақти таваллуд агар гусолаҳои каммаҳсул 18-20 килограмм вазн дошта бошанд, пас вазни зиндаи гусолаҳои хуршзодӣ гирифташуда ҳангоми таваллуд 25-32 килограммро ташкил медиҳад. Инчунин вазнафзункунии шабонарӯзии чорвои хуршзодгардонидашуда низ нисбат ба чорвои каммаҳсул 20 то 30% зиёд мебошад. Агар ширтушии солонаи чорвои маҳаллӣ 1600-1700 килограммро ташкил диҳад, пас аз чорвои хуршзодгардонидашуда дар як сол то 3000 килограмм ва аз ин зиёд шир ҷӯшида мешавад. қабули барномаҳои давлатии рушди соҳаи зотпарварӣ ва хушзодкунии чорво дар ҷумҳурии Тоҷикистон замина фароҳам овард ки сифати ирсии зотҳои дар мамлакат парваришёбанда нигоҳ дошта шаванд. омор нишон медиҳад ки дар натиҷаи амалӣ гардидани барномаҳои рушди соҳаи зотпарварӣ ва хушзодкунии чорво дар ҷумҳурии Тоҷикистон майли бештари хоҷагиҳо ва соҳибкорон ба зотпарварию нигоҳубини чорво афзуда, ин ба бештар шудани саршумор ва истеҳсоли ширу гӯшт ва маҳсулоти ширӣ сабаб гардидааст.